SciForce.com. бемураббӣ зери гардун мӯътабар натвон гашт, моҳи навро рафта рафта чарх оламгир кард. ассалому алайкум дӯстон азизон, ҳаводорони барномаи зина ба зина ва илму дониш. имрӯз суоло омаданд ки устод нисбат ба масъулият каме ҳарф мезадед. масъулият чи аз ҷониби устодон бошад, чи аз ҷониби худи талабагону толибилмону донишҷӯён бошад, ҳамаи ин як мазмуну як манзур дорад, яъне масъулият аст. имрӯз агар мо фақат вобаста кунем ёки хитоб кунем ки як тараф масъулият надорад, ин бемаъне мешавад, чун масъулият аз ду тараф аст. чӣ хеле ки дар маҳал гап мезананд, мегӯянд қарсак аз ду тараф мешавад. ҳамин гуна аст. яъне шурӯъ мекунем аз мағзи барнома. агар ки масъулият надошта боша як донишҷӯ, ӯ худ ҳичи ба ягон ҷоям ноил шуда наметавонад. фарқе надорад, чи агар дар ихтисоси худаш бошад, чи дар соҳаи зиндагиш бошад. барое ки мо медонем ки бемасъулина доимо маълумот мекунанд, доимо гап мезананд ва ҳеҷ натиҷае надорад. Зиндагии худ бенатиҷа аст. барое ки бемасъулияти худ як вабо аст. агар чи соҳаи махсуси илма бигирем, ба ӯ масалан муаллим меҳрубоне ки ғамхори ӯст, барои ӯ як маъруза, барои як мавзӯъ медиҳад ки барои омадагӣ бошад, яъне фардо ё ки дар дарсҳои оянда омода боша ӯ ҷавоб бутӣ, аммо мутаассифона мебинем омода нест, ҷавоб дода наметавонад. ва бинобар ҳамин чӣ сабаб дораи бемасъулиятӣ. ва вақте ки агар ба масъулияти устод худ аз чӣ вобаста аст? Талаб кардан аз худи талаба, аз худи донишҷӯ. ва ҳамзамон масъулияти талаба, яъне донишҷӯ талаб кардан аз худи устод аст. яъне ҳамин гуна нест ки ма биёму 4 солу 5 соли умри худма ихтисор кунам, ма гӯё хонда истодам, аммо дар натиҷаи бемасъулиятӣ ма холӣ бурам. ин гуна нест дӯстои азиз. баръакс бояд ҳамин боша. вақте ки ту ба мактаб омадӣ, ба донишгоҳ омадӣ, ту ҳатман бояд бипурсӣ ӯ мавзӯе ки масалан ту нафаҳмидӣ, аммо мехоҳӣ бифаҳмӣ, ӯро бояд ҳатман бипурсӣ аз устод ки оё устод ҳамин формулае ки шумо имрӯз дар мавзӯъ доштен, ман ҳамира нафаҳмидам, ҳамира мара ба дурустӣ бифаҳмон. ё ин ки ман фаҳмидам, ҳамира дар дигар мавзӯъ коркардаш чӣ гуна бояд боша? албатта дар маъди худ, дар ҷои худ бо устодам завқманд мешавад вақте ки мебине ки як ҷавон ҳавасманд шуду ва талаб кард аз ӯ як чиза. ва дар навбати худ агар ки талабагон беаҳамиятӣ бикунанд, бемасъулиятӣ бикунанд ва бигӯянд хай бигузор, як дарс будааст, як мавзӯъ будааст ва шид нашид ҳеҷ гап не. муаллимам чӣ меша? устодам аллакай дилхунук меша ва дигар намехоҳад ки кор кунад бо қатъи ҳамин қишр. албатта дар ҳар як синф, дар ҳар як аудитория, дар ҳар як ҳамун ихтисос мо мебинем ки ҷавоное ҳастанд, талаб мекунанд доимо. худи инами шумо обуначиҳои ма ва ҳамун сомиёне ки имрӯз таваҷҷӯҳ дорен ҳамин барномаи зина ба зинара, бисёр суоло мекунанд ки устод барои чӣ ин гуна аст, барои чӣ ин гуна аст ва чӣ кор бояд кард ва ира чӣ, кадом равия қатъӣ ва аз чӣ бояд шурӯъ кард? ба ӯ бародари суол кард ки дар мавриди омӯзиши химия, яъне кимиё, аз чӣ шурӯъ кунам? албатта ҳар як чие ки мавриди омӯзиш аст, мавриди таҳлил аст, бояд аз зинаи аввалаш сар кунӣ. ҳамин гунае ки мо имрӯз аз зинаҳои аввал сар карда истодаем ва ӯ кадоме ки масалан имрӯз якум бор барномаи моро дида истодааст, бидорем дар саҳифаҳои видеоҳои мо, яъне пеш аз ин барномаҳои бисёр барномаҳои ҷолибе ҳастанд ки оддитарин ба як мавзӯи оддӣ карда, сода карда барои шумо фаҳмондагиум ки шумо аз ҳамон шурӯъ кунед. яъне
чӣ гуна бояд фаҳм дошта бошӣ. яъне x худаш чист, y чист. имрӯз бисёре суол мекунанд ки мо ҳатто намедонем ки x y чист. x y ва дилхоҳ ҳам ададҳое ки вориди сохтори риёзиёт шудагия, ин маънои чиро дорад? Маънои ададҳои номаълуманд. яъне ададҳои номаълуманд ва ёро метавонед дар дилхоҳ ҷо худут ҷоришон кунед, яъне бигузоришон. яъне агар ки x зарби x бишава, шумо мутмаинан бидонед ки и аллакай ба худаш квадрат метавад. яъне x зарби x баробари x квадрат мешавад. ва агар ки x тақсими x бишава, бибинед он зарб яъне бардоштане, тақсим фуровардан. яъне x агар тақсими x бишава, ин чӣ мешавад? Баробари 0. яъне ки ҳамо ададамо ба худаш тақсим кардем ва натиҷаш 0 мешавад. ё ки натиҷаш 1 мешавад. 0 не, балки 1 мешавад. ва агар ки x-а ҷамъи x кардем, яъне як адада ба худаш ҷамъ кардем, ҳамо адад мешавад 2x мешавад дар ҳангоми формула. ва агар x x-а гирифтем ва дариҷа албатта 0 мешавад. яъне ки аз адади 10 тарҳи адади 10 баробари 0 мешавад. ҳамёро бояд ба як манзури сода карда, яъне барои шумо мерасонам ки шумо бифаҳмед. бисёриёт шояд ки бидонен, аммо фаромӯш шудагӣ аст. ям барои шумо як мавзӯи хуб мешавад. ӯ кадоме ки намедонад, барои ӯ масалан як боя мавзӯи умуман устувор кардани мағзи сатҳи дониши ӯ мешавад. ва умуман ин аст ки масъулият аст. албатта имрӯз мо дар бораи масъулият бояд суҳбат кунем ки масъулият чӣ гуна аст, ки имрӯз гуфтум ки бисёриё хитоб мекунанд, яъне баҳонара ба як каси дига ҳатман хитоб мекунанд ки баҳонаи бесаводии ман, яъне баҳонаи бемасъулиятии ман, баҳонаи ин они зиндагии ман фалонӣ буд, фулон буд, беҳмадон буд. умуман ин гуна нест. барое ки масъулият ки худот ки надоштӣ ва маҷбур мешавӣ ки ба як каса дар мушкили худот ҷой будӣ, бугӣ фалонӣ буд, беҳмадон. умуман ин нест. агар ҳамаи ҳамин ба мисли 180 дараҷа то хурда ба худот биёяд, ба дили хоҳ мушкиле ки имрӯз эҷод мешавад дар гирди атрофи мо шумо, агар мо якмш шида худмона бигузорем, баъд роҳи ҳалли мушкилиро хоҳем ёфт. яъне устодам вақте ки аҳамият метиҳад ки масалан худот талаба ҳастӣ, донишҷӯ ҳастӣ, толиби илм ҳастӣ, аз ӯ суол мекунӣ ва аз ӯ талаб мекунӣ. яъне ҳамин гуна не ки як формуларо нависти хест рафт, не меги бест устоди азиз. ба ҷои чӣ дар натиҷаи масалан дар натиҷаи ин формула, дар мавриди ин формула натиҷа ин гуна шид. ира бояд шумо ҳатман аз устод талаб кунед. ва устоде ки нисбати бемасъулиятӣ кард, албатта ӯ бемасъулияти устод мешавад. дар анамин ҳолат бемасъулияти устод мешавад. агар ки аксарияти вақт мо мебинем ки бемасъулияти худи аз худи ҳамаи талабаву аз донишҷӯ мешавад. беаҳамиятӣ суол накардан ва нафаҳмидан, дарк накардан ки дар натиҷаи ихтисори, яъне аз умри ҳаётмон 4 солу 5 сол ихтисор мекунем ва дар натиҷа кӣ хоҳем шуд. яъне мо метавонем ки бо мутмаинан бо дили пир бигем ки мо ҳамин 5 соли умрмона холиву холӣ сарф мекунем, яъне ногирифта ягон ғизои маънавӣ ва дар натиҷа бо дорои диплом, яъне бо дорои маълумотмон мо куҷо хоҳем рафт. оё мо метавонем ба як ҷо ноил шем, ба як ҷо бирасем? оё ҳамин дуруст аст кори кардаи мо? ва ҳар рӯза бояд мо ҳар рӯза чуноне ки ман дар мавзӯи пеш гуфта будам, ҳар рӯзаи мо барнома бошад ки мо бубинем оё мо дар кадом самт будем, дар куҷо расидем ва ба куҷо мо хоҳем расид. сафар бояд дошт. ин гуна намешавад ки як бало мекунем. имрӯз албатта бисёриё доранд дар мағзи худ, дар зери сари худ ҳамира ҷо кардагиянд ки як балош мекунем да. як бало қатъӣ намешавад. бародарони азиз, шунавандагони муҳтарам, бинандагони арҷуманд, имрӯз бояд ҳатман бо масъулият ба тамоми соҳа назар кард. чӣ ба тақдири хеш, чӣ ба рӯи масалан дарси мавзӯъҳо ва чӣ умуман ба зиндагии худ. бемасъулият ки шуд, яъне бемасъулияту бебарнома ягон натиҷаи хосае наметиҳад барои мо. ва албатта дар мавзӯи гузашта дидем ки фаъолон буданд, бисёр ҷавоб доданд. албатта бисёриё ҷавобҳои нодуруст буданд. уҷа ҳеҷ гамре мушкиле нест, ҳамора ба дурустӣ. яъне ки ададере ки мо дар бораи адади фоиз буд, яъне
ба фисад буд, фоиз баровардан буд. Ман уҷа савол карда будам ва бисёриё ҷавобам додан, аммо ҷавобҳои аксарият уҷа нодуруст буд ва ҷавоби дурусташ уҷа аз умари гуреззода аз ҳамо дурусти саволи ҷавоби дурусти фасеҳ буд. хуб ва иҷа рӯ 70 нашавин ҷигар мушкилӣ надорад. ҳамо адада ки фаҳмидем ки масалан адади 150 и адади 100% аст ва яъне тарҳ кардан, яъне минус кардани дилхоҳ адад аз ҳамин боша агар ира ба мисли 100% мегирем ва аз ҳамо фоизша мебарорем ва дар натиҷа ҳамо дилхоҳ ҷавоб мешавад. хуб дӯстони азиз, дар имрӯза дар поёни барномаи имрӯза мо чиро мегузорем? Як саволи оддӣ ки бояд шумо ира будонед. Шояд ки намедонед, аммо хай мебинедтон таҳлил мекунед, дар интернет ҳастен ку мебинед мекунед ва ҷавобша ҳатман менависед. хуб барои савол чунин аст. яъне мо дар ин мавзӯъ гуфта будем, нависта будем, аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон дар соли сипарӣ ё ки дар соли ки қарор дорем чанд миллионро ташкил медиҳад ва ҳатман банависед ва бо кадом ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне ватани мо шумо бо кадом давлатҳои кадом давлатҳо ҳамсарҳаданд, ҳамсоям, яъне ки ба дурустӣ бинависед ва ҷавоби дурусти шуморо ҳатман хоҳем расон ва то барномаҳои оянда сиҳат, саломату сарбаланд бошед. renderforce.com